ламин ямал эҳтимолан соҳиби рақами 10 нав дар барселона мешавад. манчестер сити дигар ба гирифтани флориан виртс таваҷҷӯҳ надорад. ин аз барномаи хабарӣ ва ман муҳаммад гайров. ямал ки дар синни 17-солагӣ трофеи панҷуми худро гирифт ва дар мавсим 42 гол ва паси голӣ дод, ба гуфтаи хабарҳо аз мавсими оянда дар барселона рақами машҳури 10-ро мепӯшад. эълони расмии ин қарорро барои рӯзи таваллуди 18-солагиаш пас аз дароз кардани шартнома ба нақша гирифтанд. як мушкилӣ аст, рақами 10-ро ҳоло ҳам Ансу Фати мепӯшад. ба ёд доред, чанд сол пеш ӯро вориси Месси мешумориданд, вале осебҳои пайдарпай ба рушди ӯ халал расонданд. хави натавонист формаи беҳтарини ӯро баргардонад. иҷора ба премер-лига мушкилиро бадтар кард ва бо вуҷуди талоши Ансу барои баромадан ба нақшаҳои Ханси Флик, клуб ба назар мерасад ки дигар ба ӯ умед надорад. ба ҳар ҳол, ман бовар дорам ки Фати бозингари боистеъдод аст, вале бо тамоми эҳтиром, Ямал аз аввал ҳам истеъдоди бештар дошт. ҳамин тавр шояд рақами нави ӯ LE10 шавад. намедонам чӣ гуна садо медиҳад, вале ман интизори дидани он ҳастам. гап дар бораи рақами 10 рафта истодааст. як хабари калон доир ба Флориан Виртс аст. ман сити аз сабаби арзиши хеле баланд аз хариди ӯ даст кашид. ин аз клубе ки моликияти давлатӣ дорад каме аҷиб метобад, вале агар рақамҳоро бинем, ин воқеан девонавор аст. байер танҳо барои трансфер 150 миллион евро талаб мекунад. маош 25 миллион евро дар як сол, яъне 125 миллион барои 5 сол ва илова бар ин ҳаққи агент маҷмӯи умумӣ қариб 300 миллион евро мешавад. ҳоло сити ба Морган Гибс Вайт ва Тиҷани Рейндерс диққат медиҳад. баъзе хабарҳои зуди дигар аз трансферҳо. Куня эҳтимол ба Манчестер Юнайтед меравад. клаусулаи 62,5 миллион фунт фаъол мешавад. ва ниҳоят Аякс камтар аз 48 соат пас аз бохти қаҳрамонӣ ба ПСВ аз Франческо Фариола ҷудо шуд. ин воқеан тез рух дод. майи 2025 шояд муддати дароз дар хотири Фариола боқӣ монад. дар ҳар сурат, ҳамин буд барнома барои имрӯз. дар паноҳи Аллоҳ.